Пайвастани дилхоҳ нафарони шавқманд ба варзиш, албатта ки бо назари возеҳ ба корномаҳои беҳтарин чеҳраҳои варзиши оламшумул, мухлисӣ ба маҳорати онҳо ва дидани чунин фазои солиму пур аз рақобати ҷолиби майдонӣ ба миён меояд. Ва дар варзиши нави волейбол низ ба куллагӣ чунин тавр аст. Тамринҳои пайвастагии чунин нафарони шавқманд ба волейбол ва машқҳои ҳамешагии варзишгарон маҳз бо мақсади ба риштаи таҳлил кашидани вазъи феълии волейболи бонувон дар кишвар аст. Бо такя ба оморҳои пешниҳод намудаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар арсаи кишвар ба таври умум аз намуди волейбол 4772 нафар варзишгар буда, аз ин миён 45 гурӯҳашро варзишгарбонувон ташкил медиҳанд. Ба таври дақиқ, тибқи ҳамин оморҳо, варзишгарбонувони волейболӣ умуман 1211 нафаранд. Ва пешниҳоди чунин оморҳо, албатта ки, бо мақсади воқиф шудан аз вазъи феълии волейболи бонувон дар кишвар аст. Боиси қайд аст, ки намуди варзиши волейбол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки чӣ гунае ки дар даврони шӯравӣ, яъне ки рушд карда буд, ҳоло ҳам мо метавонем гӯем, ки мо қудрати ҳамин намуди варзишро пеш бурдан дорем, зеро ки, яъне ки, имконот ҳаст, шароит ҳаст ва танҳо ниҳодҳои дахлдори ҳамин намуди варзишро зарур аст, ки дар сатҳи зарурӣ, яъне ки, фаъолият намоянд, дар баробари Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, ки ҳамчун мақомоти ваколатдори давлатӣ дар соҳаи тарбияи ҷисмонӣ аст, фаъолият намоянд. Сатҳи волейболи бонувони кишвар имрӯз дар ҳудуди кишвар қаноатбахш аст, чунки дар мо аслан дастаҳое, ки аз вилоят Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳастанд, шаҳри Душанбе ҳастанд ва вилояти Суғд ҳастанд, мана дар умум ҳамин се даста рақобатпазир ҳастанд дар худи ҳудуди кишварам. Дигар минтақаҳои Тоҷикистон иштирок мекунанд дар чемпионати Ҷумҳури Тоҷикистон, чӣ мусобиқае ки ташкил мекунем, иштирок мекунанд, лекин рақобатпазир ҳамин се даста ҳастанд. Другими видами хотят заниматься, а волейболом нет. Потому что условия, во-первых, у нас очень тяжелые условия у нас. В любых регионах, во-первых, зала нет. В регионах зала нет. А те залы, которые есть, туда без аренды не пустят детей. Вот у нас сложность первый это раз. Во-вторых, родители не пускают своих детей на волейбол. Как это? Или некоторые цивилизованные родители, они своих детей пускают, тренируются до 9 класса. Игровой вид спорта очень сложно развивать, так как нужно для того, чтобы мы смогли достичь нового уровня, показали свою игру, мы могли выезжать и узнать свои способности. Для того, чтобы узнать, на каком мы уровне сейчас, мы не можем об этом говорить на данный момент, что на какой стадии сейчас является наш вид спорта. То есть как мы играем, так как мы не выезжаем. Сафарбар нагардидани волейболбозбонувони мамлакат ба мусобиқаҳои бурунмарзӣ, ки ба қавли худи варзишгарон маротибаи ахир 3 сол пеш сурат гирифта буд, аз мушкили аслии рушди волейбол дар кишвар буда, дар рушди ин нави варзиш садгузори асосӣ аст. Вале дар баробари ин ҳастанд мушкилотҳои дигаре, ки масъулони соҳаи варзиш аз он гуфтанд. Барои омода кардани кадрҳои соҳибихтисос аз намуди волейбол миёни бонувон, яъне ки, ман фикр мекунам, ки мутахассисон, яъне ки, фаъолият карда истодаанд ва имкон ҳаст, ки мутахассисони ҷавонро, яъне ки, тарбия кард. Ва мо бо боварӣ гуфта метавонем, ки аз ҳамин намуди варзиш, яъне ки, потенсиали, яъне ки, касбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд дорад. Ва лекин Федератсияи волейболи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ниҳоди Вобаста шуда ба ҳамин, яъне ки риштаи варзиш аст, барои рушд ва равнақи ҳамин намуди варзиш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки бояд талошаш зиёдтар шавад. Маҳз барои гирифтани маълумоти бештар дар мавзӯи рушди волейболи бонувон дар рафти барнома бо котиби генералии Федератсияи волейболи Тоҷикистон Муҳиб Латипов, ки худ чун варзишгари асили муваффақ шинохта мешаваду шогирдони зиёдеро ҳам тарбия кардааст, дар хусуси мушкилотҳои волейболи бонувон дар кишвар пурсон шудем. Дар системаи волейболи бонувон мушкилотҳо бисёранд, лекин асосии мушкилот дар мо як чиз аст. Дар ба чӣ хотир ки ман гуфтам, се дастаи дар ҷумҳури, се дастаи минтақа дар ҷумҳурӣ рақобатпазир ҳастанд. Дар ин минтақаҳо имконияти ҷалб кардани бонувон ба волейбол ҳаст ва дар дигар минтақаҳои кишвар бошад, то 15 сола, то 16 сола шудан духтарако тамрин мекунанд ва минбаъд ба тамрин намемонанд. Чӣ ба мактаб намемонанд, чӣ ба тамрин намемонанд, ба хотир ё ба шавҳар мебароянд, ё падару модарашон монеагӣ мекунанд ба тамрин баромадан. Ва асосан проблемаи мо барои пешрафти волейболи бонувон ҳамин чиз аст, ки ба тамрин роҳ додан ё ки иҷозат додани варзишгарон аз ҷониби волидайншон аст. Бо такя ба суханҳои масъули аслии волейболӣ дар федератсияи нави варзиш, воқеан ҳам яке аз мушкили аслии ҷалб намудани варзишгарон дар минтақаҳои алоҳидаи кишвар ин масъалаҳои баҳсбарангезе ҳастанд, ки садди роҳи пешрафти волейбол мегарданд. Барои мисол, метавон гуфт, ки дар кулли мусобиқаҳои баргузоршаванда дар умури ҷумҳурӣ танҳо тимҳои Бадахшону Душанбе пештозанду дастаи волейболи бонувони Суғдӣ ҳам дар ҳамин радиф қарор доранд ва маҳз дар ҳамин минтақаҳо нафарони бештаре аз ҳисоби бонувон ба ин нави варзиши олимпӣ ҷалб карда мешаванд. Дар қадами аввал Федератсияи волейболи Ҷумҳурии Тоҷикистонро зарур аст, ки аз аккредитатсияи давлатӣ гузарад, зеро ки вақте ки федератсияи варзишӣ, яъне ки аз аккредитатсияи давлатӣ мегузарад, аллакай дар яке аз талаботҳои аккредитатсияи давлатӣ ин аст, ки дар минтақаҳо, яъне ки филиалҳои худашро таъсис медиҳад ва ин заминаест барои рушди ҳамин намуди варзиш. Ман дар назар дорам, ин вобастагӣ дорад аз вазъи иқтисодӣ, ҳам федератсия, ҳам худи даста. Мо чун ҳамагон медонанд, ки ман чанд боро баромад кардам, гуфтам, ки мо интизори он нафар ҳастем, ки омада дар бари ман истода, ҳамчун як шердили тоҷикӣ сарпарастии волейбола ба худ гирад. Суханҳо дар мавриди аз аккредитатсияи давлатӣ гузаштани федератсияи волейбол ва талошҳои худи масъулони ин федератсияро як тараф гузошта, бояд дар алоҳидагӣ қайд намуд, ки мусобиқаҳои дохили ҷумҳуриявие, ки дар асоси тақвими ягонаи чорабиниҳои оммавии варзишӣ ва солимгардонии Федератсияи волейболи Тоҷикистон дар ҳамоҳангсозӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешаванд, дар умум аз 10 то 14 чорабиниро ташкил дода, новобаста аз он ки сатҳи рақобат миёни дастаҳо ва пайдоиши чеҳраҳои нав ҳам мушоҳида мешавад, валекин мусобиқаҳо аслан бо натиҷаҳои якранг поён меёбанд. Чӣ тавре пештар ҳам ишора шуд, дар кулли мусобиқаҳои фароҷумҳуриявӣ аслан се дастаи мунтахаби бонувон ва инҳо ҳам якачинои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Суғду Душанбе аз тимҳои пештоз буда, аз ҷониби калонтарин вилояти кишвар аз рӯи аҳолӣ ё худ вилояти Хатлон, агар иштироки варзишгарон ҳам бошад, бидуни ягон дастоварди чашмрас асту дар ноҳияҳои тобеи марказ вазъи феълии волейболи бонувон мушкили доғи рӯзро дорад. Маҳз ноустувории рушди волейболи бонувон дар минтақаҳои кишвар ва пайваста дар зинаҳои ифтихорӣ қарор гирифтани дастаҳои Бадахшону Душанбе аз мушкили аслии дигарест дар соҳаи рушди волейболи бонувон. Дигар минтақаҳо, фикр мекунам, ки солои мумкин як сола, 2 соли наздик намешавад, чунки танқисии ва ё дар мутахассис надоштан дар Тамрин нагузарондан дар кадрое ки, яъне ки мутахассисое ки барои варзиш ҷалб карда мешаванд, ҳамон варзишгаро ки ҷалб карда мешаванд, синну соли муайян ва аз ӯ берун дигар имконият дар тамрин иштирок кардан надоранд. Ба ҳамин хотир, масалан, минтақаи Хатлон бисёртар ба назар мерасад ҳамин чиз. Баъд минтақа ва ноҳияи Раштам, шаҳр тобеи ҷумҳуриям ҳамин вай кати проблема кати сар ба сар мешаванд. В трех последних республиканских играх, да, в двух, трех последних, в течение 3 лет мы проиграли вот про прошлый год, а все остальные периоды 2014 года, считаем, мы являемся абсолютными чемпионами республики. Но могу сказать, на уровне республики, да, девочек, мы стараемся. То есть каждый из регионов хочет показать себя намного лучше. Но фаворитами, так как являются именно три команды. Это город Душанбе, Горно-Бадахшанская автономная область и Суғд. Мо ҳар сол дар ҷумҳурӣ пешниҳод мекунем ва мегузаронем дар ҳамкорӣ бо Кумитаи ҷавонон ва варзиш мусобиқаҳои бонувон, ҳам синну солкатӣ, ҳам чемпионати Ҷумҳури Тоҷикистон, ҳам дигар намуди мусобиқаҳо. Дастаҳо аз минтақаи Рашт баромад намекунанд, иштирок намекунанд. Минтақаи Кӯлобу Қурғонтепа, яъне Хатлон, ду даста иштирок мекунанд, лекин рақобатпазир нестанд. Баъд ноҳияи тобеи марказам, Ҳисоро, шаҳр Турсунзодам иштирок мекунанд, лекин сустар ҳастанд. Ман намедонам, ки ё намехоҳанд вай кардан, тамрин кардан, ё ки имконият надоранд. Фикр мекунам, ки имконият надоранд. Маҳз дар масъалаи рушди ноустувори волейболи бонувон дар минтақаҳои мухталифи кишвар, ки албатта аз мушкилотҳои чашмраси волейболӣ шинохта мешавад, моро зарур омад, ки бо довари дараҷаи байналмилалӣ аз намуди волейбол ва яке аз офарандагони варзиши касбии волейбол дар кишвар Нур Одинаев ҳамсӯҳбат шавем, ки дар ин бора чунин ибрози назар кард. Понимаете, одни и те же. Ленинабад команда привозит хороший, ГБАО привозит и Душанбе. А все регионы привозят такие, как мы с вами. Что нужно делать, чтобы развивать волейбол в этих Контролировать надо, контроль. Создать условия. Условия создать для детей. Понимаете? Шагистика — это учить детей каким путем? Создать условия. Это раз. Во-вторых, тренеров надо готовить. Это дореволюционный волейбол был. А при современном волейболе это невозможно ничего делать. Ничего не умеет. Дар радифи рушди хосаи волейбол дар се минтақаи номбурда, ҳамчунин дар ноҳияҳои дурдасттарини кишвари мо низ истеъдодҳои нодире ҳастанд, ки новобаста ба шароитҳои мавҷуда дастовардҳои чашмрасеро дар арсаи минтақавӣ соҳиб мешаванд. Мисоли тоза метавон аз чунин чеҳраҳои пуристеъдод гуфт, ки дар деҳаи Басиди водии Бартанг, 85 километр дуртар аз маркази ноҳияи Рӯшон, бо шуғли пайвастагӣ ба волейбол қодиранд, ки бо тимҳои писарона ҳам баробарӣ кунанду соли пор ҳатто дар мусобиқаи ноҳиявӣ сазовори мақоми аввал гардиданд. Фикр мекунам, ки барои чунин варзишгарон ё ки чунин чеҳраҳоро нишон додан дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ имконият агар бошад, Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ду дастаи бонувон ҳозир кунад, яъне ки якта дастаи мунтахабе ки ҷамъ мекунанд, дуюм дастаам аз ҳисоби манаму шаҳр ноҳияу варзишгарони шаҳр ноҳияу ҷамъ мекунанд, омада баромад кунанд. Бар зами ин, асоситарин мушкили то ҳол ҳалнашаванда дар волейболи бонувон ин роҳ наёфтани варзишгарони меҳан ба мусобиқаҳои бурунмарзӣ мебошад, ки албатта аз мевари аслии таҳлили вазъи волейболи бонувон ҳисобида мешавад. Дастгирӣ барои омода намудани дастаи мунтахаби волейболи духтарон, сафарбар кардан ба мусобиқаҳои берун аз кишвар. Ягона як-ду соли охир Кумитаи миллии олимпӣ дастгирӣ мекунад, асосан волейболи духтаронара ба мусобиқаҳои берун аз кишвар рафтан дастгирӣ мекунад ва дигар мусобиқаҳода мо маблағ намеёбем, ки Дастаи бонувона сафарбар кунем. У нас талантливые дети, хорошие дети. Только создать надо условия им. А условий нет. Понимаете? Мы никуда не выезжаем. Ни в ту же Киргизию, ни в этот же Узбекистан. Никуда ни выхода нет у нас. Я у всех выиграю, а куда я поеду? Никуда. Опять у себя я здесь, в собственном соку. Вот чего. А чтобы люди играть умели, научились играть с этим современным волейболом, понимаете, для этого надо выезжать, вывозить команду надо, чтобы они видели, других команд видели, посмотрели, какие условия там, какие условия у нас. Понимаете, сопоставить. Все команды сейчас платные. Вобаста ба фаъолияти федератсия, агар ҷиддӣ назар карда шавад, раиси федератсия, котиби генералӣ, муовинони раиси федератсия ва масъулоне, ки дар федератсия ҳамчун аъзои ҳамин ташкилоти ҷамъиятӣ фаъолият мекунанд, ҳамин ниҳод агар фаъолияти худро хуб ба роҳ монад, сармураббиёни дастаҳои мунтахаби, яъне ки пуртаҷрибаро тибқи қарорҳои федератсия, яъне ки гирифта ба кумитаи кор бо ҷавонон барои мувофиқа пешниҳод кунад, ин боис ба он мегардад, ки ҳамин намуди варзиш як таконе биёбад барои рушд, барои иштироки варзишгарони дастаҳои мунтахаб дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ. Ҳарчанд ки сардори шӯъбаи кор бо дастаҳои мунтахаб бо мақсади бартараф намудани мушкилотҳои ҷой дошта дар хусуси пешниҳодкунии сармураббиёни ботаҷриба ҳам ҳарф зад, валекин ҳатто дар маркази кишвар ҳам, ки аслан дастаҳои пештозеро тарбия мекунад, муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 5 аз база ягонаи тамринӣ барои волейболбозон шинохта шуда, сармураббии дастаи мунтахаби бонувони кишвар бошад, аз мутахассисони ягонаи волейболӣ барои бонувон шинохта мешавад. Все команды платные, понимаете? А у нас зала даже нет. Вот здесь час она тренируется, час. За час что она сделает? Да ничего она не сделает. А при современном волейболе 2,5 часа игра идет. 2,5 часа. А вот тренировка у нас час. Мы ничего не успеваем. Так чтобы создать команду, надо подбор со всех регионов, платную команду сделать и тренера. Тренера поехали на подготовку, подготовить тренеров надо. Ту волейбол, который мы играем, это сейчас не нужен. Сейчас современный волейбол совсем другой. Понимаете? Создайте условия, дети у нас хорошие. Конечно же, очень у нас сложно к этому, потому что у нас всего лишь один тренер в республике, ну не в республике, точнее у нас в городе Душанбе по женскому именно виду. Очень тяжело, ей одной слишком сложно справляться со всеми девушками, со всей командой. Сафарбар нагардидани волейболбоз бонувони кишвар ба мусобиқаҳои бурунмарзӣ бо мушкилотҳои чашмраси хеш то ҳол ҳал нашаванда мемонаду бо чунин ранг гирифтани кор, албатта ки истеъдодҳои нодири ин нави варзиш низ марҳила ба марҳила аз ин нави варзиш олимпӣ канор мераванд. А остаются именно люди, которые болеют этим видом и фанаты этого вида спорта. На данный момент мы остались фанаты, которые остались с мечтами выехать на зарубежное, выехать за рубежом и показать, проявить свою игру. Одна поездка, которая была в 2017 году, нам дала огромный-огромный опыт. С этим азартом, да, мы там не смогли завоевать призовые места, я согласна, но мы смогли себя достойно показать. Показать, на каком уровне сейчас является волейбол именно Республики Таджикистан. Сармураббии тими мунтахаби волейболи бонувон Рухшона Тайғуншоева ҳафтаи 4 маротиба дар ин толори варзишӣ бо зердастонаш тамринҳо мегузаронад. Дар раванди машғулиятҳои тамринӣ ҳамчунин варзишгарон ба ҷароҳатҳо рӯбарӯ мешаванд, ки дар бештари ҳолатҳо варзишгарон маҳз вақти тамринҳо ба он гирифтор мешаванд. Ва таври рӯшан бояд гуфт, ки дар чунин ҳолат низ варзишгарон дар фурсатҳои барқарорсозии ҳолатҳои варзишӣ танҳо ба қувваҳои худӣ такя мекунанд. Реабилитационный момент травмы спортсмена проходит очень долго. У нас так таково, так как нет поддержки, каждый спортсмен справляется сам. То есть тренер с ним задействован, и он сам, его семья. Получает травму тренер, какие у него есть силы, возможности, знания, он это все применяет для того, чтобы спортсмен быстрее реабилитировался и вернулся на тренировки. А весь остальной период мы стараемся помогать. Ну, то есть от самого же спортсмена зависит, как быстрее он преодолеет этот путь. То есть, как он быстрее восстановится и придет именно тренироваться и играть дальше. Можно сказать, 5 дней тому назад я также получила травму очень сильную, вывих ноги. Я это получила во время тренировочного процесса. Как бы специалистов по травмам у нас здесь нету, чтобы кто-то смотрел именно травмы спортсмена, у нас как бы здесь нету. Мы не можем как бы полагаться на кого-то и как бы полагаемся сами на себя, на тренера и на свою семью. Новобаста ба мушкилотҳои чашмрас дар самти рушди волейболи бонувон, бо дар назардошти дар ихтиёр доштани истеъдодҳои чашмрас, ба ояндаи нек умед мебандем ва агар дар мавриди дурнамои рушд ва нақшаҳои ояндасози ин риштаи варзиш дар кишвар ҳарф занем, тибқи нақшачорабинои Федератсияи волейболи Тоҷикистон дар соли 2021 барои бонувон баргузории мусобиқаҳои мухталифи волейболӣ дар назар аст, ки аз миёнашон ахиран мо рӯйхати мусобиқаҳои байналмилалиро ҳам дида метавонем. Дар худи ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳафт мусобиқа барои бонувон, ҳам синну соли калонсолон, ҳам чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон синну солон калонсолонам, баъд наврасонам, вобаста ба ба даст овардани ҷоми устод Нуродинович. Баъд ба ғайр аз ин, берун аз кишвар ду мусобиқа дар назар ҳастанд аз ҳисоби бонувон: яке иштирок дар мусобиқаи ҳамбастагии давлатҳои исломӣ, яъне ки бозиҳои исломӣ дар Турсия мегузарад, ва як мусобиқаи дигар дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон, дар давоми сол дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон бозии мусобиқаи байналмилалӣ мешавад. Ва дар ҳамин радиф ҳам барои фаъолияти федератсияро ҷонок кардан роҳбарияти федератсияро зарур аст, ки ҷиҳати рушди ҳамин намуди варзиш, ҷиҳати пуриқтидор намудани сохтори федератсия чораҳои гуногун андешанд. Мусаллам аст, ки волейболбоз бонувони меҳан низ дар радифи иштирок дар мусобиқаҳои дохилӣ ва фатҳи қуллаи зафар, ҳамчунин кушодани боли парвоз ба марзҳои дур ва дурахшиданҳои қоравӣ таҳти парчами ватан мехоҳанд, чизе ки аз орзуи дерини нафарони пурзавқ ҳасту дар ин баробар масрафиётҳои рӯшанеро дар пай дорад. Вот уже как 2 года занимаюсь спортом и очень люблю этот вид спорта – волейбол. Ведь заниматься спортом – это очень хорошо и полезно для здоровья. Призываю всех заниматься спортом. Как говорится, после этого большой перерыв опять остается, и многие уже уходят по тем или иным причинам, потому что задержаться долго, просто с надеждами невозможно. А остаются только люди, которые болеют этим, и фанаты волейбола. Дорогие мои тренеры, я еще раз обращаюсь к вам. Несмотря на все тяжелое положение, детей не бросайте. Нельзя детей бросать. Постарайтесь все команды, которые любые соревнования, привозить своих детей. Понимаете? А у нас кроме Ленинабад, Куляб, ГБАУ, больше нигде команды здесь нет. Ну, другие районы, регионы-то тоже есть. Пожалуйста, любите волейбол, пожалуйста.